ҳарчанд аксар маҳсулотҳое ки дар фурӯшгоҳҳои шаҳру деҳоти Панҷакент ба фурӯш гузошта шудааст истеҳсоли ватанӣ мебошад, аммо бо вуҷуди ин нархҳояшон хеле боло рафтааст. бо фаро расидани фасли зебои баҳор мавсими ниҳолшинонӣ низ авҷи тоза касб мекунад. мо хостем бифаҳмем ки дар ин бозор нархи ниҳолҳои ба фурӯш гузошта шуда чанд аст. ниҳолотон чанд сум додед? 5 сум, 4 сум. 5 сум, 4 сум. соли гузашта чанд сум буд? Соли гузашта ҳамин буд, нархаш. Нархаш тағйир наёфта? Не. Шудаш агар бисёр гирам бо арзонтар ҳам бисёр гири 4 аст, ҳам еш. 5 сум 4 сум бетед. 4 ҳам 5 арзонтар метиҳам. Мана гелосои калон мана 6 сум 5 сум метиҳам. ҳам калониш ба нигоҳ кара майдош арзон 7-8 10 сум. Худатон парвариш мекунед? Парвариш мекунам. чанд сол боз ин коро машғул шудед? Ин корба ҳамин майдаки. Абуо мондагӣ. шумо ин ниҳолотонро ченӣ кардедако? аз чанд то чанд? ниҳол аз 3 сум то 8 сум 10 сум. ин вобаста анамудашми ё ки калонию майдагешми? калону ёшу калони шанахе. нархаша мехедам? аз чанд то чанд? 15 то 25. 15 то 25. ин 25 суми чая бор нишон метадем кадом намудош? Мана ҳамин 25 сум. Аҳа. Бо мана ин. 25 суми, а? ино чанд суми? Ин 20 сум. ино 20 суми. каде чанд суми кара ин ниҳоло? 15 сум. 15 сум? گیلوسا زردالو 6 سوم سپو هافی خرما 5 سوم شفتالو 6 سوم 5 سوم کدام درخت نکن وابسته از این سالش نرخش؟ 3 سالش هم کلون کشکی من این نهالاتون چند وقته؟ این 5 ساله 5 ساله 15 سوم دیدم؟ شدهش 15 سوم؟ شدهش یک سوم کم نکنیم همین سالی گذشته چند سوم میفروختید همین نهاله یا؟ همین نهاله سال گذشته 20 هم میفروختیم 25 هم میفروختیم این سال ارزان شد؟ این سال ارزان شد سبب ارزان شدنش چی؟ خلقه پول نیست خلقه پول نیست شما وضعیت نیو کردن نکنونیتون ها؟ خودتون پرورش میدید نکن؟ باید نهال پرور خودم سلامت باشه 18 سوم شدهش هست؟ این دهقانی خودتون میان که خریده میفروشید ها؟ خریدگی؟ خریدگی؟ چند سومی بخرید میدن؟ болошон мебаранд. тоҷикистон яке аз кишварҳое мебошад ки дорои меваҳои шаҳдбор ва маҳсулотҳои кишоварзии хушсифат аст. аз ин хотир мо хостем бидонем ки имсол дар ин бозор то чӣ андоза меваҳо фаровон ҳастанду нархашон то чанд қимат дорад. мева мандарин 10 сум, себ 10 сум, лимон 14 донаш 10 сум, банан 5 сум. ҳамин соли гузашта нархҳо ягон хел дига шудми имсол? Не, дига не. меваҳо чанин шуд? себотон чанд суми кило? 7 томон, 8 томон, 9 томон, 10 томон. себои куҷоин? Тебои негнор. себои негнор, а? деҳқони худотон? ё харида мефурӯшед? деҳқони худотон, а? нисбати соли гузашта имсол қимат меё арзон метавонад? Имсол қиматтар. дар пеш моҳи мубораки шарифи рамазон аст. бадин хотир хуб мешуд соҳибкорону савдогарон дар арафаи ин моҳи муборак барои кӯмак расонидан ба мардуми кишвар каме бошад ҳам бо будани имконияти хеш нархи маҳсулотҳои худро поён мекарданду бо ин восита барои рушди ҳар як оилаи кишвар аз он ҷумла шаҳру деҳоти Панҷакент саҳми худро мегузоштанд.